ҳаргоҳе ки суръати мошинро баланд мекунам, суханҳои падару модарам маро ёдрас мекунанд ки писарам, мо туро дар хона интизорем. қариб ҳамарӯза садамаҳое ки мешаванд, бисёре аз онҳо мебинем ки ба мисли ману ту ҷавонмарданд, лекин сад афсӯс ки ҷавонмард мешаванд. пас вой бар ҳоли ҷони ҷавону волидайнашон. ту низ бародарам огоҳ бош ки ҳар гоҳи сари чамбарак менишинӣ, шайтон низ дар гардани ту мешинад ва ҳатман пеш аз нишастан ба бисмиллоҳ илоҳо тез кун нуги забонатро, ба раҳмону раҳим нусрат калид гардон даҳонатро, чунки дар сари мижгон чу ашк истодай, ай бародарҷон, ҳама вақт оҳиста рон. баъзан вақт фарқ байни суръати пасту баланд дар он мешавад ки шахси оҳистаронанда ба манзили лозима мерасаду шахси тезраванда ба манзили абадияш. худро эҳтиёт кун. худо ёру мададгор.